салом алейкум ҳама касанои ман Қурбонали бардора азиз ай ҳамҷа боди қад гӯш кунен то ки мушкилои раҳа бидонем пешакӣ. Хоб бардора азиз нафаре ки мебаратон оварде ман ҳамиҷаам қатитонум далши акай акмал мебарад яъне нигоҳ мекуна раҳда мебаратон то котельникира ҳама Москва котельники гуфтаги мехост то котельникира анами ҷавобгӯай анами инсона вақте ки бидонен анами одам то котельника сопровождат мекуна пересадка я пересадка дора бачаҳо гуфтам тон чӣ хеле кадмое ки Қурбонали гирифтен ҳамата фаҳмондум гуфтам ки пересадка я пересадка дора обши ба пересадкаш ба задешкаш агар ягон худованд ягон сабабои техникиша набиёра ба миён мақсад ки 4-5 сутка ба задешкаш дар ҷои чанд соате местем мехребо давои тоза мебурӯен 4-5 суткада мераванд котельникида мерасед сутка баъд бисёриҳо ҳаста ресое ки бисёриҳо занг мезананд мегӯянд ки мо ана 3 суткаши дар границаем охи ҳисоб мекунӣ 2 рӯз 2 суткаши дар рафтанша so обши 4-5 суткада дар котельники мерасе баъд ҷанг шида буд ресои пештара дар границаи Россия барои очира таксиҳо отдельно местанд фурӯҳо отдельно автобусҳо отдельно ҷанг ҷанҷол накуне илтимос байни хитон вақте ки ҷанг карде ҳамун реса мегирад очирача бо ақиб мемона ҳамин рес пештарам хишда буд реси шумо бурдагӣ буд бо 7 нафар ҷанг карага одамоя гардон 7-8 нафар гардондагиан ногуфтан ҳамуна бачаҳое ки хоҳишманди автобусен бо як бори дига ба забони тоҷикӣ баланд гап мезанам ки кадмое ки депортатсияи вездотон маҳкамай ягон сум предлагат накунед сум намегирем наметонем гузаронда бардаро таваккал ба худо мекунед документотон ки вақти документ хадгаштаги дар Федератсияи Россия мебием мешинем мерем бисёриҳо сум предлагат мекунанд инеқа сум буту мегзаронед намегзарона ягон кас кадмоеро ки сум мете сум хати мегзарен таможни контрола ҳеҷ ка гузаронда наметавонад барои ҳамин агар мешудагиш бошад мегурзонад намешудагиш бошад вариант нест қарз мекунен мисол як каси дигара натенам сума наметавонад гузаронда мебара ман мисол мепурсам гап мезанам намешавад сумхати вақте виездед маҳкама ё ки депортатсия дорӣ хубтараш расходи зиёдӣ накун нара вақте ки ба автобус ки рафти рисковат кардӣ гардонданут возврат надора пешакӣ хабардор бошед ва нафарое ки тамошо мекунед канали Ройгон Авиара дигаrodam бирасонед то ки расходи зиёдӣ накунанд